дар шаҳри Кӯлоб мусобиқаи кушод оид ба футболи хурд миёни дастаҳои ғайрикасбӣ, ташкилоту идора ва кӯчаву маҳаллаҳо барои дарёфти ҷоми Формула 55 ҷамъбаст гардид. Гузориши ҳамкорони мо аз ҷараёни бозиҳои ниҳоӣ ва қадршиносии ғолибон омода шудааст. ҳамасола дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон чун дар дигар шаҳру навоҳии мамлакат бахшида ба ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи кушоди футболи хурд барои дарёфти ҷоми ширкати миллии Формула 55 баргузор мешавад. Имсол низ ин мусобиқа дар шакли футзал давоми 10 рӯз дар шаҳри Кӯлоб бо иштироки 16 даста аз дастаҳои ғайрикасбии ташкилоту идора ва кӯчаву маҳаллаҳо роҳандозӣ гардид, ки дар фарҷом дастаи ғолиб ва дигар ҷоизадорон муайян ва аз ҷониби дастандаркорон қадршиносӣ карда шуданд. Бинобар иттилои сардовари мусобиқа, ин тадбири варзишӣ бо риояи низомномаи тасдиқнамудаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати баргузории мусобиқаҳои футзал гузаронида шуда, мақсади асосӣ ин пеш аз ҳама ҳарчи бештар ҷалб намудани ҷавонон ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим ва инчунин дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ оид ба футболи хурд мебошад. Дар бозиҳои ниҳоӣ сараввал барои дарёфти мақоми сеюм дастаҳои деҳоти Тӯдакавш ва дастаи Сино нерӯозмоӣ карданд. Бозии мазкур барои мухлисони ҳар ду даста басо ҷолибу хотирмон сурат гирифт, ки ҳар ду даста тавонистанд дар вақти асосӣ ва иловагӣ се голи ба дарвозаи ҳамдигар ворид намоянд. ғолиби бозии мазкур танҳо баъди иҷрои силсила зарбаҳои пеналтӣ муайян гардид, ки дар ин нерӯсанҷӣ дастаи деҳоти Тӯдакавш ғолиб омада мақоми сеюмро соҳиб шуд. барои ишғоли мақоми аввал ва дарёфти ҷоизаи мусобиқот дастаҳои чортан аз маҳаллаи Даминзода ва дастаи ба ном Челси вориди майдон шуданд. ҳар ду даста барои ба даст овардани ҷоми ширкати миллии Формула 55 2024 аз дақиқаҳои аввали бозӣ ҷаҳду талош намуданд. дидори мазкур дар толори маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб ҷараён гирифта то дақиқаи охири нимаи аввал мусовӣ идома меёфт. ниҳоят дар сонияҳои охири ин қисмати бозӣ дастаи чортан ба задани як гол шарафёб шуда, ҳамин тариқ дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи ба ном Челси ба задани ду голи пайҳам шарафёб шуда дар ҳисоби бозӣ пешсаф шуд, аммо ин бартариро футболбозон то охир нигоҳ дошта натавонистанд ва дар идома дастаи чортан боз се голи дигар ба дарвозаи ҳариф равона карда, ҳамин тариқ бо ҳисоби 4-3 ғолиб шуданд. бояд гуфт, ки дар мусобиқаҳои ташкилнамудаи ширкати миллии Формула 55 дар шаҳри Кӯлоб маҳз дастаи чортан бештари ғолибиятро ба даст оварда, имсол низ ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат пайдо намуд. ширкати миллии Формула 55 тасмим гирифтааст, ки чунин мусобиқаҳоро ҳар сол баргузор намояд ва дар ин мусобиқа беҳтарин дастаҳои шаҳр сарҷамъ шуданд ва мусобиқа дар сатҳи олӣ шуда баргузор гашт. дар ин мусобиқа 16 даста аз тамоми маҳаллаҳои шаҳри Кӯлоб иштирок карданд ва ғолибият насиби дастаи чортан гашт. ғолибони мусобиқаро дар маросими ҷоизаспорӣ аз тарафи ширкати миллии Формула 55 медал, кубок ва маблағҳои пулӣ интизор аст. ғолиби ҷои аввал 5555 сомонӣ, ҷои дуюм бошад 4555 сомонӣ, ҷои сеюм 3555 сомонӣ тақдим мешавад. Формула 55 ҳама вақт варзишро дастгирӣ менамояд, варзиш бо мо шавқовартар мебошад. дар маросими қадршиносии чорабинӣ бори дигар таъкид гардид, ки чунин мусобиқаҳо бо иштироки васеъи дастаҳои футболи хурд минбаъд дар ҳар як иду ҷашнҳои миллӣ аз ҷониби ширкати мазкур роҳандозӣ карда мешавад. нахуст барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани ин чорабинӣ аз ҷониби сарпарастон ба як қатор масъулони ин мусобиқа сипоснома ва тӯҳфаҳо дастрас карда шуд. ҳамзамон ба дарвозабон, ҳимоятгар, ҳамлавар ва беҳтарин футболбози ин мусобиқа низ тӯҳфаҳои инфиродӣ ва ифтихорномаҳои дастандаркорон тақдим карда шуд. сипас ба дастаи деҳоти Тӯдакавш барои ишғоли мақоми сеюм нишони ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии дастандаркорон ва ҳамзамон дар вазъияти тантанавӣ ҷоизаи пулӣ ба маблағи 3555 сомонӣ тақдим гардид. дастаи ба ном Челси низ аз шаҳри Кӯлоб ҳамчун иштирокчии финали мусобиқа, ки мақоми дуюмро ба даст овард, аз ҷониби дастандаркорон бо медали мукофотҳо қадршиносӣ карда шуда, дар вазъияти тантанавӣ бо маблағи 4555 сомонӣ сарфароз
сарфароз гардиданд. дар ниҳоят дастаи ғолиб аз маҳаллаи даминзодаи шаҳри Кӯлоб таҳти унвони чортан аз ҷониби меҳмонону иштирокдорон ва собиқадорони соҳа сараввал бо нишону ифтихорнома, тӯҳфаҳои инфиродӣ ва маблағи пулии 5555 сомонӣ сарфароз гардид. ниҳоят дар вазъияти тантанавӣ ба дастаи ғолиб ҷоми ширкати миллии Формула 55 тақдим гардид.